Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародарон, имрӯз ай камаз гап мезанам ай скорсош. Чӣ хел заводид мекунӣ, чӣ хел скорсош фаҳмидан ҳамаша мефаҳмонам иншоаллоҳ. Бисёр кадамот барои ҷои кор да камаз буд. Зан задем гуфтем мо да Тоҷикистон кор кардем, да китайски машинаи китайски да чатирёхосни 20-кубови. Неки да камаз ягон бор кор кардаги нестам. Да грузовой хеле калон да кор кардаги камаз иншоаллоҳ ягон ҷои қинӣ надора. Ози скорсош ҳамаша мефаҳмонам ту. камаз 55-111 евро один. Иншоаллоҳ ози ҳама скорсоша нишонту метам. Нигоҳ кунед. Ина бародаро дара уй мекунӣ. Ба хости Аллоҳ. Хел свор меши. Оз якам заводид нокарда скорсоша нишон мет. Барои якам заводид намекунам ки барои ҳама овоз ма пишнавем. Хиту медонем ки камаз овозаш камтар баланда. И трактор нест, тракторои мо американскиан. Барои ҳамин овозаш қай баланди нест. И камаз овозаш баланда. Ози як бор киштаги нишон метам, баъд бо гирён мекунам нишон метам. Бародарони азиз, киштаги як бор нишон метам. Бародаро да мошин кишиштен. Пока ягон рушника ҳуйно карда. Хай мисол заводид карден, мусеплениера меҷиқи. Бия якам скорша якам нишон то халасоя озир халасоя. Нигоҳ кунед бародаро. Ҳамира ранги якам скорсои Opel ҳай мекунен мошинои майда. Якам скорс. Ранги мошини майда. Дим скорси и, ҳама хе халасоя, дим скорсаш. Халасоя ки ҳаст, ҳами сини пеш мекунӣ, дим скорс медроя. ҳама хе халасой полни ақибаш мекунӣ, сеюм скорс. И бараш мекунӣ, сини пеш, чорум скорс. ҳамун хел у бар қати ақиб меёри, панҷум скорс. Ана бародаро задни ходша сини хидат мекунӣ, сини хидат. Нигоҳ кунед, сини хидат, ақиб, задни мерава. ҳамин хел бародаро боварӣ дорам иншоаллоҳ уже фаҳмидед. Ягон ҷои қинӣ надора. Скорсоша уже фаҳмидед. Ҳозир бо як бор дига заводид мекунам, бо айсар мефаҳмонам. Ина бародарон, и зажигани дора. Зажиганиша хай як бор то метӣ, ина гирён шед. Кнопка қати заводид мешава. Заводид шикаем. Сеплени раҷа қиди. Халастоя мошин. Сини хидат. Ҳозир якам скор. Халастой мекунӣ. пеш, диюм скорс. Халастой ақиб. Сеюм скорс. Халастой мекунӣ усн. Чорум скорс. ҳамун хел сини ақиб панҷум скорс. Задниш ис мекунӣ сини ақиб задни скорс. Задни мерава. ҳамин хел бародаро иншоаллоҳ боварӣ дорам ки ҳамаша фаҳмидем. Вақте ки бародаро ҳай раҳакӣ мекунен ҳайкунӣ, ина мисол дар светофор истодаги ё ягон ҷо рафтагӣ, бародаро кӯшиш кунен ки якам скорса бизанен, баъд чираҳӯӣ кунен. То есть ҳами рушника бисёр одамо ҳам аҳамият додагиам ки рушника ҳуй мекунад, то скорс мезана ки уҷа ақиб мошин ақиб рафтан мегирад. барои ҳамин бародаро эҳтиёт кунед. баъд киштанша ҳозир нишон додам. Киштанша бисёр одамо перепутит мекунанд. хидмам ҳамон ки пеш вақт перепутит кардам, калида ақиб то метам намебарад мошин. бародаро ҳамин кнопкаро аҳамият додесен. нигоҳ ки кор ки ҳестас мошин, ҳамин кнопкаро меҷиқӣ. ина мурдак бародаро. Киштиш, зажиганиша мекишӣ. Тамом. ям хел бародаро. Ягон ҷои қинӣ надора. Худованд нигаҳдорту бошад. Чӣ вапросе ҳаст, агар кавум техникаи иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ба ҷо меорем. Худованд нигаҳдорту бошад.